боку дар озарбойҷон ҷудокорони кишвар натиҷаҳои хубу арзандаеро ба қайд гирифтанд ва ҳамчунин умед кузиев, рақами 4 Шавкат Алимов ва рақами 11 Восит Иқболзода. Дар курсии бозигарони эҳтиётӣ рақами 23 Муродулло Алихов, рақами 12 Абдуқаюм Умаров, рақами 18 Баҳудур Хоҷаев, рақами 9 Файзали Сардоров, рақами 13 Бахтиёр Солиев ва рақами мураббие ки давоми солиёни зиёд ба ҳайси ёвари сармураббии қаблии дастаи Русия кор мекард Константин Маевский акнун шурӯъ аз дар бораи гӯем мутамарказ кардани тамоми таваҷҷӯҳи худ биандешанд. бубинед чӣ гуна бисёр ҳам зебо дар ин лаҳза ҳаракатҳои футзалбозони дастаи мунтахаби Русия ва ба ин тартиб ҳисоб кушода мешавад. Янар Асадов ки болотар ишора кардем бисёр бозигари хавфнок аст, ба ин тартиб ҳисобро мекушояд. Дар дақиқаи сеюми рақобат ҳисоб кушода шуд. бори дигар метавонед бубинед ин ҳолатро аз аут вақте тӯб ба бозӣ дароварда шуд. се нафар бо пасҳои бисёр дақиқ ба якдигар ва бисёр зебо бубинед бо қафои пой тӯбро ба ҳамдастаи худ равон мекунанд. пас мебинем ки бештаре аз бозигарон аз тими КПРФ-и Москва ҳастанд. як ҳуҷуми дигари бисёр хавфнок ва дарвозабони мо ин ҳолатро мехост бартараф кунад, аммо тӯб ба пои Фирӯзбек Муродов расида ба дарвоза дохил шуд. гол ба номи Денисов навишта мешавад. бозигаре ки таҳти рақами 8 ҳунарнамоӣ мекунад. Сергей Денисов ба задани голи мазкур муваффақ шуд. аксулҳуҷум бо суръати бисёр баланд ба пеш рафт. ин бозигар ҳарчанд бозигарони мо талош карданд ки садди роҳи ӯ шаванд, аммо натавонистанд. дарвозабон ҳам андаке монда буд то ин ки ин ҳолатро бартараф кунад, вале аслан зудагони амрикои лотинӣ буданд, ҳоло ҳузур надоранд. Идрис Ёров фурсати беҳтарин, зарбаи аввали ӯ бартараф мешавад. боз як имконияти дигар, зарба ва гол. бисёр амолӣ буд инҷо ҳаракатҳои Идрис. ӯ яке аз беҳтарин футзалбозони кишвар айни замон маҳсуб мешавад ва дар мусобиқаи ҷоми осиёи сипари шуда ҳам ҳунару маҳорати олии ӯро мо дида будем ва Идрис дар ин лаҳза голи бисёр муҳимеро ба ҳадаф мерасонад. ин барои баргардонидани ҷаззобият дар бозии имрӯза хело заҳми калон дорад. бори дигар метавонед бубинед дарвозабон ҳолати аввалро бартараф кард ва баъдан Идрис бо як зарбаи маҳкаму дарвозакӯби худ ҳисобро тағйир медиҳад. ва тӯбрабои бисёр амолӣ, як имконияти хуберо бозигарони мо метавонанд пайдо кунанд. зарба ва гол, ҳисоб 2-2 мешавад. аҳсану офарин бод ба шумо шермардони майдонзеби футзали кишвар ки тавонистед дар ин лаҳзаҳо ҳассосиятро бозам ба авҷи аъло расонеду ҳисобро 2-2 намоед. беҳтарин ҳуҷум, беҳтарин лаҳзае ки мо шумо ин ҳолатро дидем. бори дигар метавонед бубинед чӣ гуна дар тӯбрабои олӣ бозӣ карданд футзалбозони мо. махсусан инҷо ҳаракатҳои Умед Кузиевро метавонем махсус ишора кунем ва баъдан пасе ки ӯ ба Бахтиёр Солиев дод ва Бахтиёр буд ки ҳисобро 2-2 кард. Солиев воқеан истоданд ва мисли ҳар як фарди дилсӯзи ин ватан дар ин лаҳзаҳо қалбашон моломоли меҳри ватан аст. беҳтарин имконият, зарба ва гол. зарба ва гол, ҳисоб 3-2 мешавад. бинандагони азизу арҷманд ва мо шумо шоҳиди воқеан акнун камбеки беҳтарин дар қисми аввал шуда истодем ки ба бозигарони мо муяссар шуд то ҳисобро тағйир диҳанд. Дилшод Саломов табрикоти ҳамдастҳояшро қабул мекунад ва ҳамзамон табрикоти тамоми мухлисону алоқамандони футзали кишварро ҳам ин лаҳзаҳо метавонад ки пазиро бошад барои ин ҳунару маҳорати волое ки ин лаҳзаҳо нишон дод. медорад ҳоло ӯ бо тӯб ҳоло футзалбозони дастаи Русия ҳастанд. як имконияти дигар ва ҳисоб баробар мешавад. 3-3. бо қувваи зиёд ба ҳуҷум рафтан баъзан вақтан ҳамин гуна мушкилиҳои моро зуд рӯи об мебарорад ки мебинем ҳангоми баргаштан ба хатти дифоъ сари вақт бозигарони мо наметавонанд мавқеъҳои худро ишғол кунанд. дар натиҷа холигӣ ба вуҷуд омадаро дастаи Русия самаранок истифода мебарад ва гол ба ин тартиб ба ҳадаф расонида мешавад. бори дигар метавонед бубинед дар ин ҳолат голро Янар Асадов ба ҳадаф расонд. хотима ёфт бинандагони гиромӣ. нимаи аввали рақобати байналмилалии рафиқона миёни дастаҳои мунтахаби футзали Тоҷикистон ва Русия ҷамъбаст мешавад.
ва имконияти навбатӣ доварчӣ ишора мекунад. Инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуд. Дигар бубинем лаҳзаеро ки бо даст бозӣ мекунад футзалбози Русия. бале туп ба дасти иҷозат дода шуд. Файзалӣ зарбаи ӯ ва гол. Зарба бисёр ҳам қавиву дақиқ иҷро мешавад ва ба ин тартиб бори дуюм дар ҷараёни бозии имрӯза дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистон ба пеш мебарояд. Файзалӣ Сардоров бисёр ҳам олӣ аст. Пеналти тавонист ки тӯбро ба дарвоза ворид намояд. Як зарбаи маҳкаму қавию ҷониби дарвоза ва бе ягон шонс барои дарвозабони ҳариф. бори дигар метавонед бубинед Файзалӣ ва як зарбаи маҳками ӯ ки инҷо моро дигар буранд. ду нафари дигар бошад дар наздики дарвоза ҳастанд. Файзалӣ Сардоров барои иҷрои зарба тайёрӣ мебинад. зарбаи ӯ ва чӣ гуна қавӣ иҷро мекунад ин зарбаро Файзалӣ. на ба ҳар як футзалбоз муяссар мешавад ки аз чунин вазъи бисёр мушкил зарбаро ин қадар қавӣ ва дақиқ ҷониби дарвоза равон кунад. аммо Файзалӣ дарвозаро ба ларза даровард. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи мунтахаби Русия. туп ба бозӣ дароварда шуд. Асадов паси ӯ имконият аст. Ниёзов ва ҳамон тавре ки болотар ишора карда будем мисли қисми аввали бозӣ зуд ба бозигарони Русия муяссар мешавад ки голи ҷавобиро ба ҳадаф расонанд. хуб ҷитавре мебинед бозигари бисёр ботаҷриба дар ҳайати дастаи мунтахаби Русия Артём Ниёзов ки мо болотар дар ҷараёни гузориши худ дар қисми аввал гуфта будем ки ӯ бо ҳамроҳи бозигари дигар Янар Асадов ду нафаре ҳастанд ки хафати қаблӣ иштибоҳ кард ва баъдан боз худ иштибоҳашро ҷуброн намуд. бозигарони мо тӯбро бисёр хуб мегиранд. ҳоло ҳуҷуми навбатиро метавонем бубинем. талош ҳамоно давом дорад. туп дар майдон боқӣ монд. боз ҳам бозигарони мо бо туп ҳастанд. як имконияти дигар зарба ва гол. ин дафъа таркиббороие ки бо як ҷаҳон азобу машаққат ташкил кардан футзалбозони мо самар овард ва натиҷаи он голи панҷум дар бозии имрӯз аст ки ҳамин ҳоло мо шумо мебинем. бинандагони гиромӣ воқеан ҳам имрӯз бозии зеботарини футзалро мо шумо шоҳид шуда истодаем. бори дигар бубинед ва ҳаловат баред аз ин таркиббороие ки бозигарони мо ташкил карданд. аз ин комбинатсияи зеботарине ки мо шумо дидем. Идрис Ёров ва паси ӯ ба Файзалӣ Сардоров. Файзалӣ бошад голи дуюми худро ба ҳадаф мерасонад. дубли ӯ дар ҷараёни бозии имрӯза сабт шуд. ҳоло акнун дарҳол боз ба футзалбозони Русия муяссар шуд ки як ҳуҷуми ҷавобӣ ташкил кунанд. бозигарони мо ҳоло имконияти дигар зарба ва гол. Файзалӣ он голҳоеро ки дар қисми аввал зада натавонист дар қисми дуюм ҷуброн мекунад. ва инак ин сеюмин голе аст ки мо бо иштироки ӯ дар нимаи дуюми рақобати имрӯза дида истодаем. бисёр ҳам олӣ буд инҷо ҳаракатҳои Файзалӣ Сардоров дар майдон ва худи шумо ҳам дида истодаед ки чӣ гуна ин маҷмӯаи бошукӯҳи варзиширо ғулғула фаро гирифтааст. аз тамоми мухлисоне ки имрӯз ҷарони бозии мазкурро аз назди экранҳои телевизиони худ тамошо карда истоданд, эҳтиромона хоҳиш мекунам ки пагоҳ ба ҳамин маҷмӯаи бошукӯҳи варзишӣ биёед ва гардид. аммо иқтидори дастаи мунтахаби Русия бисёр ҳам бузург аст ва худи шумо ин лаҳза ин чизро эҳсос мекунед ки чӣ гуна ба яке аз истеъдодҳои бисёр хуби ин тим Янар Асадов муяссар мешавад ки голи панҷумро ба дарвоза ворид кунад. як имконият барои Янар бар ин бозигарон кифоя кунанда аст то ин ки ба дарвоза гол ворид карда шавад. як гурӯҳи бисёр ҳам гӯем миёнаи мухлисони дастаи мунтахаби Русия ҳам барои тамошои ин бозӣ дар маҷмӯаи варзиши қасри тенниси пойтахти кишварамон ҳузур доранд ки ҳамин лаҳза онҳо ҳам бисёр шоду хурсанд ҳастанд аз голи навбатии дастаи мунтахаби Русия. расонам мо чӣ тавре дидем он вазъият бартараф карда шуд. як имконияти дигар ва голи ҳафтумро мебинем. боз ҳам кӣ гол мезанад дар ин лаҳзаҳо? дақиқаи 11-уми рақобат аст ки мо шуморо дигар бора хурсанд мекунад. бахтиёр Солиев ҳам имрӯз дубл карда истодааст. голи дуюми ӯ инҷо ба дарвозаи дастаи мунтахаби Русия ворид карда шуд. тафовут ҳамоно ду голро ташкил медиҳад. бинандагони гиромӣ бори дигар метавонед бубинед гузариши Бахтиёр тӯбро худ соҳиб шуд ва баъдан тавонист ки ба кунҷи наздики дарвоза ин тӯбро ворид кунад.
ивази бозигарони мо инҷо тубросоӣ мешаванд. Як имконияти дигар метавонист пайдо шавад агар бахтиёр солиев дуруст пас медод ва Файзали Сардоров аз иштибоҳи ҳариф истифода бурда инҷо инак чорумин голи худро ба ҳадаф мерасонад ва ба ин тартиб ҳисоб бинандагони гиромӣ 8-5 шуд ва бори аввал дар ҷараёни бозии имрӯза мо бо тафовути 3 туб аз ҳариф пеш гузаштем. зеботарин албатта лаҳзаҳо ҳамин ҳоло дар майдон дида мешавад ки ин қадар шодию хурсандӣ мо шуморо ҳамраҳӣ карда истодааст. бори дигар мебинем ки хато чӣ гуна сурат гирифт. яке аз бозигарони ботаҷрибаи дастаи мунтахаби Русия ки таҳти рақами 10 бозӣ мекунад Михаил Москалёв ба хато роҳ додааст ва аз иштибоҳи ӯ бубинед чӣ гуна Файзали Сардоров самаранок истифода бурд. албатта Москалёв мехост ба Карпов пас диҳад, аммо Карпов каме дуртар буд. Файзали Сардоров бошад наздиктар ва ин туҳфа ё инъоми ҳарифро ба вуҷуд меоварда ҳамдастҳояш самаранок истифода барад. ҳоло Ниёзов паси ӯ ва бубинед ки ин тактика интихоб карда акнун самар меорад. дар дақиқаи 38-уми рақобат ҳисоб 8-6 мешавад. аз афзуд бозигарони дастаи мунтахаби Русия боз тӯбро ба бозӣ медароранд. барои онҳо ҳам то рафт вақт камтар боқӣ мемонад, вале дар ин ҳолат акнун чӣ тавре мо шумо мебинем голи 7-ум зада мешавад. ҳисоб 8-7 ва дар охири бозӣ андаке бозигарони мо камтаваҷҷӯҳӣ карда истоданд. ҳоло бубинед 45 сонияи дигар боқӣ мондааст ва тафовут акнун танҳо 1 голро ташкил медиҳад. дар ҳоле ки пештар аз ин мо бо тафовути 3 туб пешсаф будем дар баробари дастаи мунтахаби Русия. азоро мо боз дар қисми дуюми бозӣ дидем бо иштироки ҳар ду даста ки футзалбозони мо ба пеш баромаданд. ҳоло як имконияти хуб метавонад пайдо шавад. Идрисёров бо туб зарба ва гол! Идрисёров ки тавонист ин лаҳза чунин ҳаракати бозигари ҳарифро ҳам дид ва боз як голи дигар. ҳисоб 10-7 мешавад ва дигар ба назарам шонс барои ҳариф боқӣ намемонад. бозигарони мо навбатиро аз байн мебарад. бори дигар метавонед бубинед зарба чӣ гуна иҷро шуда аз назди дарвоза ва ба ин қона бо иштироки дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Русия ҷамъбаст мешавад. ҳисоб 10-7 аст. шояд қабл аз шурӯи ин бозӣ касе интизор набуд ин ҳисобро. касе шояд интизор аст, яъне маҷмӯаи навсохти бошукӯи варзишӣ ки дар шаҳри Душанбеи кишвари азизамон 2 сол пештар аз иқомат афрохта буд.